аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. ҳикоёт ва ҳикматҳо аз маснавии маънавии Ҷалолуддини Балхӣ. хиёнати ҳамсари суфӣ. марди суфӣ ба ҳамсари худ гумони бад бурд. ба ҳамин далел бевақту сарзада аз мағоза рӯ сӯи хона намуд. то вориди хона шуд, дид ҳамсараш бо марди кафшдуз дар утоқи дарбаста хилват кардааст. зан аз вуруди шавҳар огоҳ шуд. билофосила чодари бар сари он марди аз худо бехабар кашид ва ӯро дар ҳайати занон даровард. он гоҳ дари утоқро кушод. суфӣ ки достонро фаҳмида буд, худро ба нодонӣ заду гуфт: ин хонум кист? хотуне аз муҳтарамин ва аъёни шаҳр аст. дарро бастам то бегонае ворид нашавад. ин хонами муҳтарам бо мо чӣ кор дорад? писаре думбахт дорад ва омадааст духтари моро бубинад ки даст бар қазо духтар ба мактаб рафта ва дар хона нест. мо ки ҳамшаъни ин хонавода нестем, чӣ гуна бо онон васлат кунем? ман низ ин матлабро барои эшон гуфтам, аммо посух доданд ки аҳамияте надорад. барои мо покдоманиву иффат бас аст, на моли дунёву ном. суфӣ боз бар фақру нодории худ такя кард ва зан низ бар хиёли он ки шӯяшро фирефта ва найрангаш дар ӯ асар карда, ба итминон гуфт: шавҳари азиз, ман ҳамин матлабро мукаррар ба эшон гуфтам, аммо ӯ исрор дорад ки ин васлат сурат гирад. суфӣ ба зиракиву каломе дупаҳлӯ гуфт: бале, ҳатман ин хонум аз ҳамаи ҷузъиёти зиндагии мо бохабар аст ва чизе бар ӯ пӯшида нест. дигар лозим нест аз покдомании аъзои ин хонавода, бахусус модари духтар суҳбат шавад, ки ӯ ба хубӣ имтиҳони худро пас додааст. шарҳи мастурӣ зибобо шарт нест, чун бар ӯ пайдо чу рӯзи равшанист. ин достонро гуфтам то бидонӣ ки ҳар гоҳ парда аз хатову лағжиси инсон афтод, дигар набояд лоф зананду онро пинҳон доранд ки расвотар мешаванд. ин ҳикоятро бадон гуфтам ки то лоф кам бофӣ, чу расво шуд хато. мар туро эй ҳам ба даъвӣ мустазод, ин бубастаст истиҳоҷу эътиқод. чун зани суфӣ ту хоин будаӣ, доми макр андар дағо бикшудаӣ. ки зи ҳар ношустарӯе гапзане шарм дорӣ, ваз худои хеш не. маснавии маънавӣ ганҷи гаронарзише дар хазинаи маънавии миллати тоҷик ва башарият.